дуруд ва бозам дуруд мухлисони Барселона ва ҳаводорони канали мо ки моро бидуни ҳаводорӣ ба ини он даста тамошо мекунед. Рӯзатон хубу хуш бошад. Ба канали мо хуш омадед ва умедворем ки аз омаданатон пушаймон нахоҳед шуд. Мо бошем дар навбати худ кӯшиш мекунем ки ҳарчи бештару бештар шуморо инҷо нигоҳ дорем. Дар оғоз мехостам ду хабарро ба гӯши шумо расонам ки яктоаш шумхабар асту дигараш хушхабар. Биёед аз шумаш оғоз мекунем. Гап сари ин ки ахиран роҳбарияти Барселона маҷбур шуд ки канали Барса ТВ-ро бандад. Не, яке гуфти бародарои рус перепутат накунед ки канали Барса ТВ-ро не, Барса ТВ-ро. Ла Лига ба канали мо кор надорад. Ин зарурат ба хотири иҷроиши талаботи Ла Лига дар бораи ферплеи молӣ ба миён омадааст. Ҳамакун 150 нафар аз кормандони телевизиони клуб бекор хоҳанд монд. 30 июни соли равон дигар Барса ТВ намоишҳои худро қатъ мекунад. Дар пушти ин хабар пай бурдан душвор нест ки Барселона ба омадани Месси омодагӣ мебинад. Акнун дар бораи хушхабар, дирӯз Жоан Лапорта, президенти клуби Барселона изҳор дошт ки ахиран роҳбарияти клуб шартномаи ҳамкориро ба миқдори 145 миллиард евро ба имзо расонид ки бар тибқи он Камп Nou аз навсозӣ шуда иншооти инфраструктураи он нав бунёд хоҳанд шуд. Ба гуфти боси Барселона, ин яке аз бузургтарин лоиҳаҳо дар таърихи даста буда, баъди амалшавии он Камп Nou бо шаклу қабои нав яке аз зеботарин варзишгоҳ дар олам хоҳад шуд. Аввалгардии ин лоиҳа ҳамчунин шаҳодати он аст ки мо ҳамчун як ташкилоти бузург амал мекунем ва моро дар бозори ҷаҳонӣ эътироф мекунанду ба мо эътимод доранд, гуфтааст Лапорта. Ана чунин хабарҳои зидду нақиз аз дохили Барселона ба гӯш мерасанд. Акнун бевосита мегузарем ба футбол. Боварӣ дорам ки мухлисони Барселона аз шоки мағлубияти Барса дар даври гузашта аз Райо Великано андаке ба худ омаданд. Як бори дигар гуфтанем ки ҳанӯз ягон фоҷиаи бузург рух надодааст ва Барселона ба ҳадди 11 хол аз Реал пеш асту ҳамагӣ 7 бозии дигар боқӣ мондааст. Аммо бозии қаблӣ як бори дигар бархе аз нуқсу иллатҳоро дар бозии Барселона нишон дод ки Хавиро мебояд сари он кор кунад. Дар конфронти матбуотӣ баъди бозӣ бо Райо Великано сармураббии Барселона гуфт ки ман ба бозингарон гуфтам ки мо ҳанӯз чемпион нестем ва набояд фориғбол шуд. Ҳар як бозӣ як набарди алоҳида аст ки бояд онро бурид. Ғолибият дар Ла Лига барои мо арзиши бузург дорад ва ба он бояд расид. Ин бохт моро сахт асабонӣ кард ва аз ин бохт бояд хулосаи даркорӣ баровард. Шадхави дар бозии навбатӣ ки бо Бетис баргузор мешавад шакли бозигузориро дигар карда бо 4 ниммуҳофизатгар Педри, Гави, Бускетс ва Де Йонг бозӣ кунад. Ман ростӣ мутахассис нестам, аммо Хавиро мебояд чизеро дар бозии Барселона тағйир диҳад то ба натиҷаи дилхоҳ расад. Вагарна гуфти бачаҳои гузари мо капаи Барса дуд мекунад. Дӯстон, бозии имшабаи Барселонаро ки бо Реал Бетис бозӣ мекунад бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар кунед. Дар он ҷамъ вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд бо промокоди серноки мо TG Barsa соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Аммо бародарон донед ки онҷо ҷои пулкоркунӣ ҳамавақта нест. Бозӣ кунед, вале одат накунед. Чунончи гуфтем бозии даври 31-ро Барселона дар Камп Nou бо Бетис мегузаронад. То ин дам бошад Барселона ва Бетис миёни ҳам 116 вохӯрӣ гузаронданд ки дар 71 бозӣ каталониё шаҳди пирӯзӣ чашиданд. Дар ин бозиҳо Барселона ба дарвозаи Реал Бетис 272 гол задааст. Бозии якуми ин мавсим низ ба фоидаи каталониё бо ҳисоби 1-2 анҷом ёфта буд. Лазарети Барселона ба оҳистагӣ холӣ мешавад ва Хави имкони истифодаи томи Арсенали худро муқобили Бетис пайдо мекунад, ҳарчанд ки Сержи Роберто Барселонаро дар ин бозӣ кӯмак карда наметавонад. Аммо дигарҳо бар тибқи гуфтаи тайбони даста омодаи баромадан ба майдон мебошанд, аз ҷумла Усман Дембеле ва Кристенсен ҳам. Агар чунин аст, пас ҳайати эҳтимолии Барселонаро бар муқобили Бетис ба ҷои Хави тартиб медиҳем ва фикр намекунам ки мо дар он сахт иштибоҳ кунем. Аз рӯи анъана ҳаяте ки ба бохт дучор шудааст иваз мешавад. Намедонам ки Хави аз рӯи ин принсип кор мегирад ё ин ки не. Аммо агар Усман Дембеле 100% омода бошад, Ферран Торрес ба курсии эҳтиётӣ мешинад. Ё чунончи гуфтем, агар сармураббӣ аз шакли 4 ниммуҳофизатгар кор гирад, пас инҷо низ тағйирот хоҳ нохоҳ ба чашм мерасад. Аммо мо версияи худро хоҳем гуфт. Рафтем. Осеби Тер Штеген фикр дорам чандон вазнин нест ва ӯ ҷои қонунии худро дар чорчӯбаи Барса хоҳад гирифт. Дар чоргонаи хатти дифоъ бошад, ман ба ҷои Алонсо Кристенсенро ҳамроҳ бо Кунде, Балде ва Араухо мебаровардам. Де Йонг, Педри ва Гави дар миёнаи майдон ва Левандовски, Дембеле ва Рафиня дар ҳуҷум. Бетис
дасте аст ки ҳам мезанад ва ҳам сар медиҳад. То ин бозӣ 39 то заданд ва 33 то сар доданд. яъне барои хати дифоъ дарди сар пайдост ки форвардҳои бетис мезадагӣ ҳастанд, аммо барои сегонаи ҳуҷуми Барселона осон он нест ки дифои бетис девори хитой нест ва онро гузаштан имкон дорад. Барселона бошад дар навбати худ аз ҳама кам 11 гол сар додааст. хулас як бозии муҷалло моро интизор аст. хотиррасон мекунем ки бозии мазкур имшаб соати расо 22 ба вақти душанбеи азиз дар Камп Nou баргузор мешавад. ман аз шумо даъват мекунам ки ин соат назди телевизорҳои худ бошед, аммо агар бахтатон омад кардаву дар Барселона бошед, хуш ба ҳолатон ки бозиро аз пеш дида метавонед. аммо агар не, гуфти бародарони иронӣ ишкол надоре. ба каналҳои мо дар Телеграму Инстаграм даромада таксариҳоро баланд монда бо позаи ёнбош бозиро тамошо карда ва ҳамзамон дар комментарияи он ширкат кунед. мо шуморо интизор барои имрӯз тамом. зиндагӣ ва Барселонаро дӯст доред ки ин ду чиз муҳиманд. албатта зери ин навор мондани як лайкро ҳам фаромӯш накунед. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. хайбочауча дар паноҳи Аллоҳ.